ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои Фуруши аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсапто подлиса кунем. Марҳамат, рафте. Якум замини фурӯшӣ. Якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз сайборадро қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар ҳамин дуруни гирди ванаи шаҳри Туз, ки аз центраш мега камтар, аз шаҳри Туз 3 километр я 2 километр болотар мега. бардони азиз, бо ани хада мегирем. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона фундамент рехтагӣ ҳастай, якта калидор, баня, кухни, фундаментҳои мустаҳкам рехтагӣ. дар инҷа мегӯяд об свет ҳам дорад, одамо полни худ зиндагӣ доранд, ҷои соза мега барои зиндагӣ, ҷои мувофиқ ва муносиб аст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 167 000 сомонӣ мега соҳиб бош. нархша бо арзонтар ҳам мекунем мегӯяд. гирди ванаи хона уже полни худ зайнита, одамо зиндагӣ доранд, просто ҳамин одамо ҳаминҷа хона мекунем, гуфтиям бо нимкола монда сум дар кора мега мефурӯшем. номерои Тоҷикистон дорад ва номерои Россия аст. дар ин рақамҳои Россияшон имо, ватсап, пайваст доранд. ҳардушон номерои Россия бардорон азиз, ҳардуш кор мекунад, димгӣ нашуда ватсап, имо, пайваст доранд. кадоми конкретно мехарам мега бо арзонтара мекунем мега. 8 сотиқ замин, 14 хона фундамент рехтагӣ тайёра, яъне ки ноҳияи шаҳри Туз, бардорон азиз. хоб маърамат дигар маълумотоша аз ҳамин рақамҳо метавонед занг зада гирен. шумо дам агар хали замин, квартира, мошин боша, маърамат роя кунед, суратша реклама эълон дай намихе мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбоҳадрон қарор дорад дар ноҳияи 5 гуфтагӣ аст, дар ҷамоати намуна. ноҳияи 5 дар ҷамоати намуна гуфтагӣ аст соҳибуш. хайги ҷоша ки нафаҳмед, яъне ки пурсида мегирен худатон. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор веран дорад. ошхона, баня, кухни отделан бо дар пеши хонаш бо навесам дорад. дарахтони мевадиада ва ҷои ангурам хали чойлубам дорад. дар дуни хона об аста мега, светам гузаронда аст. хона хай ремонти средни дорад, шкатур пикатурамаш кардагӣ, яъне тайёр дар рои нави нав оварда часпонда мега соҳибшо. хонаи навсохтай, яъне ки ремонтам дорад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ мега соҳибуш, бо арзона мекунем мега. ноҳияи 5 ҷамоати намуна бардорон, яъне ки хай бо агҷоша нафа занг зада пурсем худатон. номерои Тоҷикистон аст, ҳардаш инаи димгӣ нашда ватсап, пайваст доранд. кадомта мехарем бо 140 000 сомонӣ арзон мекунанд. маърамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайборадорон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи 400 гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Данғара, деҳаи 400 ду ҳамихел маълумот аст. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, башни барои об пасяни аст, ки мисол оби гарм барои ягон баня кадан. дар дуруни хона мегӯяд ҳамаи чизҳои шароитош ҳаста мегӯяд. калидор дорад, баня, кухни, падва ҳамаш дурушта бо як хона дигар тайёр отдел аст. бардони азиз, деҳаи 400. хоб дар дуруни хона мега бо ҳамаи чизои чораш мега, кондитсионер, холодильник, стиральная машина, автоматика, яъне ки термисам дора мега, мебел, ҳама чизош кати метия мега. соҳиб ремонти беҳтарин кардагӣ, гирди хона маҳкам бо як башне яктонагай чанда дорад. даврӯзаи нав дуруни хона ҳамашон ремонти нав кардагӣ, рӯи ҳавлишам битонай. бо нархи 210 000 сомонӣ мега мефурӯшем, бо арзон мекунем мега. ҷои соз аст, обсветам дорад. рақамошо дар поини видео аст. ба кадомтон маъқул аст, маърамат занг зада пурра маълумот шагир лайкотона дар надоред монед. квартираи фурӯшии навбатӣ дорем бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар якум советский гуфтагӣ аст, рӯпарӯи бозор мегӯяд соҳибушон, доми 4 ошина. хоб духонага квартира бародарон дар якум ошина, доми 4 ошинаи кирпичини 38 квадратни метр. ремонти хона нав кардагӣ, ошхона, баня, кухни, об свечам ҳаст. срочно мефурӯшем мега бо нархи 273 000 сомонӣ, бо арзона мешава мега дар назди квартира. омада аз пеш бинен мега дар он беруша, агар ки маъқултон шид
яъне ки савдо мекунад, ремонтш нав кардаги доми кирпичи якум советский рӯпарӯи ринг яъне ки бозор мега соҳибуш. номерошо номерои билайн аст, ба кадом то ки маъқул аст маромат тамос гирем. лайкҳои бепулак гузорем баъдони аз дарек надорем. агар имконот бошад навора дар ватсапи имонтон силкаша падилса кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар маркази ҳамин ҳисор аст ки яъне ки центр дай. якхонага квартира бародарон ки не ки духонага кадам мешавад ки дар 11 ошона қарор дорад. 12 ошона дом аст не ки дар 11 қарор дорад. дута лифт дорад. ошхона баня проектуш аст 46 квадрати метр ки духонага мекунад. хона коробка аст дар тиреза часпондага, фақат шкатур корбор дигар шахтон мекунем. сароша мефурӯшам мега бо нархи 144 000 сомонӣ. нархи ахиреша мега дига арзон намешавад. илтимос мегад беҳуда занг назанем. маркази шаҳр яъне ки маркази шаҳр ҷои беҳтарина, дута лифт кор мекунад, ремонтша хатон мекунем. 144 000 сомон мега духонага кадам мешавад, яъне ки калона арзон намекунем мега аз 144 000 сомон. рақамошо номерои мегафон аст бародарон, ба кадом то ки маъқул аст маромат тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар кӯчаи боқӣ раҳимзода 19 гуфтага аст соҳибшон, яъне ки ҷои беҳтарина. дигар маълумотша падробни мега худмон мефаҳмонем, хай одамои айсордагӣ медонанд. хоб дӯстон, хонаи ду ошона аст ки обши мақсуди заминашон 3 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори калон, баня, ошхона, кухни дар дуруни хона аст. подвалам дорад. гирди хона пол ниход маҳкам, рӯи ҳавлиш яъне кафел ва ихали плитка битон кардагӣ. хонаҳо ремонт кардагӣ мега обсоид ҳаста мега ҳамаш дар дурунш аст. мисол ҳамаш сатфоиза кардагӣ, яъне ки ранги сексия буд, ҳамаш дурунда мегад, яъне ки комфортна. хоб мефурӯшам мега бо нархи 330 000 сомонӣ. бо арзонтара мешава мега омада аз пеш бинед 330 000 сомонӣ, яъне ки аввал бин агар маъқул кардем мега бо арзон мекунем метия мега номерошо билайна. ба кадом то ки маъқул аст хонаи ду ошона шаҳри ваҳдат кӯчаи боқӣ раҳимзода 19 мега соҳибуш. маромат дигар маълумотша гирем. агар шумо хонахар бошед, квартирахар, заминхар бошед, дар комментария нависед ки аз кадом территория мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инашам дар жили мастиф гуфтага аст лаби роҳи калонда бародарон. якхонага квартира аст дар дуюм ошона қарор дорад. 25 квадрати метр ки обсовия дорад. ошхона баня, кухни, телевизор, термисам дорад. ду ошона дом аст мега дуюм ошона дар пеши бозорча мега лаби роҳ, мактаб, садик мега ҳамаш наздик мега. дӯстони азиз, хай бо дигар маълумотша мегиред. ҳамин мактаб, садик мега дар пеши дома мега ҷои беҳтаринае. мефурӯша мега бо нархи 195 000 сомонӣ мега бо арзонам мекунем мега. хай суратҳои хона камтаре, не ки ремонт кардагӣ авбои павой задагӣ ҳаста. ба кадоми то ки маъқул аст 195 000 сомона бо ягон сомоншам арзон мекунем мега. омада аз пеш бинед. рақамошон мегафон аст кор мекунад, ёки дар ҳамин рақамошон имо ба ватсап ба фикри пайваст доранд. бо хайхтон дида бироен. маромат срочно тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор гуфтага аст дар деҳаи туда. шаҳри ҳисор деҳаи туда гуфтага аст. ҳамин хел маълумот пешниҳод шудага аст. обшим 6 сотиқ замин маҳсулат доранд ки 7 дар хона кардагӣ тайёр ки як 4-5 дар хонаш тайёр, ду даргаш хонаи веремика баршуда. инашам ҳисоб кардагианд. ошхона баня кухни ҳаста мега дар они хонаҳо ремонт доранд. рӯи ҳавли маҳкам аст, рӯи гирди хонам полни яъне ки маҳкам кардагӣ мега. дарахтои мевадиянда, замини обӣ, ҷои соза мега. кухни ҳамаш ремонт дорад. обсоид мега пастяни ҳаст. бо нархи 300 000 сомонӣ мега мефурӯшем. бо арзонам мешавад. ягон квартира аз тарафи ҳамин ҳисорам боша мега алишам мекунем. кадоме ки дора квартира мега аз шаҳри ҳисор вариантҳои алиши ёк ай дигар ҷо хай пешниҳод кунем. рақамошон мегафон аст бародарон, кадоме то мехаред маромат тамос гирен. савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт райони Сино гуфтага аст кӯчаи Саъди Шерозӣ 75, яъне ки райони Сино Саъди Шерозӣ 75 бародарон ки ҷойшон нафаҳмед аз соҳибашон тамос мегиред мепурсем. хоб якхонага квартира аст ки дар 5-ум ошона қарор дорад. 29 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона баня кухни ҳамаш аст ремонт кардагӣ аст. бо тайга хали балкона калидори
аз пиш там дорад ки як ранги балкон дароз як хонаи дигам ҳисоб мешавад ду хонага гӯем мешавад. дар поён мега плашадкаи барои бозӣ баскетбол футбол пешхона магазин мактаб ҳамаи чизҳои ҳастае. хоб мефурӯшад мега бо нархи 220 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад мега омада аз пеш бинед савдо мекунем. номерошро ва видео ҳастад марҳамат тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 33 микрорайони шаҳри хуҷанд гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон доми 72 лаби роҳ дай. як хонага квартира ҳастаи дӯстони азиз дар якум ошина қарор дорад 35 квадрати метре ки яъне ки ранги духонага мешавад. обсвед ҳастаи ошхона баня кухни термис ва қатишам агароча ва мебелам дора мега соҳибшон. мебелшам қатиш метиҳем мега тозаи квартира қатиш бо заминча агаротам дорад. ина дар суратош ҳамаш маълум аст дӯстони азиз. хайхтон бинем ва хулосаи хона бирорӣ кадоме ки аз территорияи шаҳри хуҷанд квартира лозим бошад. мефурӯшад мега бо нархи 175 000 сомонӣ бо ягон сумша арзонам када метавонем мега кадоме ки харидори аниқ бошад. хоб номерошо номерои тисел астаи бардони азиз ба кадомитон маъқул аст сироошро мега сум дар кураем марҳамат тамос гиред. лайкҳоро монед ва навора падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтагӣ астаи пеши моста мега доми нав астаи яъне ки ремонташ неки нокада мега дӯстони азиз. ин ба фикри суратҳои дигар квартира неки падоби ҳамея мегад ремонташ кадагӣ нест мега хай бухтони я бурга аниқ када гирем. як хонага квартира ҳастаи ки дар сеюм ошина қарор дорад квадратча нагуфтиян чанқа неки дарош калон астаи мумкин духонагам када тонем. хоб об соеча гузаронда метиҳан яъне ки дар треза дора фақат ремонтша хитон мекунед дар ин ҳамин дом даастаи бардор неки ремонтша мега нопуррае. бо нархи 153 000 сомонӣ мефурӯшад мега бо арзонтарам када мешавад мегад. ин ҳамихе номерошо ва видео астаи кор мекунад. ба кадом дӯстони камхали квартираҳое ки норемонти нопурра пурсида буданд ина ба шумо вария агар ки маъқултон боша доми навастройкаи ҷои истода мегад пеши мости корвон яъне ки поёни бозор мешавад. хоб номерошро ва видео астаи кор мекунад марҳамат сироошона тамос гиред лайкотона дар як надоре монед. квартираи фурӯшии навбатӣ астаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа гуфтагӣ астаи яъне ки кӯчаи айни 126 рӯпарои ламанос мешавад наздикии ҳоҷи шариф рӯпарои ламанос яъне кӯчаи яъне ки маҳаллаи райони айни 126 мега соҳибуш. духонага квартира астаи дар дуюм ошина қарор дорад 48 квадрати метре. обсвед ҳастаи ошхона баня кухни кондитсионер ремонти замонави кардагӣ астаи ҳар як кадом хонаҳо ремонти нав дорад. хай дар хона ҳамаи шойтош муҳайё аст бо як бор дигар аниқ када мегирем. сироошна мефурӯшад мега бо нархи 245 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад мегад. дар дуни хона отопление ва телевизора ҳамаш установка кардагӣ астаи рақамошон рақамҳои мегафон кор мекунад. тоқа вариантҳои сум мега 245 000 сомонӣ арзон мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирем пурра маълумотша фаҳмида гирем. шумо дам агарам хали квартираи фурӯшии хонаи замин ё ки замини холи мошин чизе ки набошад марҳамат сурат маълумот ҷароӣ кунем мо нархи фурӯш рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.